I'm not playing, but the game is still on. Play with 1xbet. ай гузашта овоз ба гӯшат эй касе ки дар ҳаёти нави байни мо да километр нест байни мо да вақтай дуримон бишнав садома касе ки барои ман ҳамаи кас шидӣ не ки барои ту ман ҳеҷ кас шида натонистам Шон МС VIP TG духтараки савремени ба кала гирифт рӯи мола удалид карда инстаграм ҳамаи суратора дига нарафт калянбар дига дигона бозӣ накард унахзи диккат короира ман сухан кардам бовар кард вақте ма гуфтам тоқатии ҳаётам бовар кард вақте гуфтам то охир мести да ёдам платьяи короткии ялишид бакр таёстин дароз на гафри на укладка духтараки румолдоз да байни духтарошон дига наметофт да селфи дига ягон кас да одноклассник надидиш сети дигоно шама ҳайрон чӣ шиде духтар чо мекунӣ кира нағзидай ту гап за чие мо ба ҷош мекунӣ фақат механди тамом мегуфт мебинен ягон рӯз ду чашму ҳуши хаёлаш телефон да буд шабу рӯз фақат смс мехонду смс ҷавоб медод барои ма тайёр буд ҳама чӣ да ҳама чиша медод не ки чашми ма да натоф ки ӯ барои ма дига шид дили кӯдакии ӯ калон шид ака зинда шиду против набуд қичоқу мачаке да буд да байн мон камтар романтика мехост розаву борон ама гуфтам ишқ дуруғай романтикаи понта прогулка мефората фарёдку дугонота ма кор доштам кадом вақте ки ӯ мара мехост а ӯ бояд пайдо шава вақте ма ӯро мехостам ишқ а як тараф буд фақат да ю тараф ай тарафи ма квартира буд пива фақат кайф тоқат кард ки дига мешам не ки результат нол буд давои дарди сари ю ма невикетам нол буд вақтои охир да қичоқаш ба ҷой ма таксариш буд да гӯшаш гапҳои шириным репой скачат кард да гиш буд не ки номи худаш не номи буд ӯ ба чизое ки меарзид нарасида буд эй маликаи шаҳри дард ишқомата кадай хам қасри орзуи яхита об кард офтоби ғам ту ниҳоли ишқи худта шинонди замини шурда дӯст доштан маи бедила хун додан да каси мурда байни мо соло давидан фата да лабханда надод ба дили ғам дида дил намехост по мерафт арӯси ма арӯс шид гули дода шаҳбача да даст ранги кактус шид гирда атроф музика хирсандида дарун нола косаи ёби никоҳ да чашм косаи хунова мара паре надон дига хиёл ки ҷурат будам маи бедил дар ҳаётат ранги як сурат будам ту бира биқаб зиндагита навёфти зинда дилта ту мурди барои гузаштат гузашта тыра пиҳилка тыра ба ёд миёра ҳар қатра маи хурдаи ма ту рафти ву бад бедор шид и дили мурдаи ма дига чӣ фоида ёд кардан ҳар тори мӯи зарта холи бараки рута ду чашми ҷодигарта аки навмаи тақдир мепурсам нархи мачакта ки ту уже да аптек нархадеси чочака дар киштии орзуҳомам не ки дар баҳри ғам ма дар ҳаёти гузашта мондам ту дар ҳаёти нав байни мо да километр нест байни мо да вақтай ягон чӣ ба ту намерасонам на дер на барвақт байни ма ту да раи қариб нест байни ма ту да километр расстоянӣ нест байни ма ту да вақт ролбозӣ мекунам ки яки мо ба ёди гузашта зиндагӣ кардаву қафо рафтестем а яктаи дигаи мо фақат пеш муборак боша ҳаёти навт ай ҳаёти гузаштату да салом духтараки савремени